ассалому алайкум дӯстон, мардами ютуб, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 31 октябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ пешкашон мешавад. 80% хонаҳо аз душанбе дӯстон. Бениҳоят навори зур рӯзи Саиди ҷама бегоҳай навортон мекунем. Худохоҳ тамошо кунем. баъдан барои қабули реклама шумо дорои хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошен дар WhatsApp суратоша видеошароӣ кунен, ранги ҳамин хонаҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. дар видеое ки мондем ҳаракат карда дӯстон лайкотонро гузорен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. навора шурӯъ мекунем. чизе ки дар кора дар таги комментария нависта монен. эълона сар мекунем. тамошо кунед амакаса. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед? борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? ба шумо ширкати Акаи Нозима тавсия метавонем ки зиёда аз чанд солҳо оид ҳамин система кори фаъолият кардастанд ки 4 та WhatsApp-шона мегузорам. фақат аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон омада ба мошиношон бортона мегирам прямо Туркистон. ҳаши ҳар ҳафтаина бор мебарам ба Туркистон бачаҳо. бор бурда мешавам. ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдату, Бохтар, Вахш, Хуросону, Ҷиликулу, Шаҳритӯзу, Ёвону, Нораку, Данғара, Темурмалику, Фархору, Ҳамадонӣ, Восекло ва дигар самто бор рӯй мекунам бачаҳо. ҳар ҳафта худо хоҳад борошон меравам. фақат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунед. марҳамат дӯстон, дар 4 та WhatsApp-шон занг заа рӯй кунем боротон. дӯстони азиз, будкачаи тезтайёр равон кардан ки дар шаҳри Душанбеай ресторани тоқӣ ҳастай ку территорияяму хоб ин тарафи бозори Меҳригон, хулосан наздики Ашан, бозори Меҳригон, ресторани тоқӣ пеши аму стаянкада мондагиай мега 16000 сумш мегем. 3.5 холодильник дорад ва аппарати худоктайёркунакам дора. кадомитон мехарен будкачара мегирӣ мебари айҷа мега. иҷада ҷои савдокунӣ надора. одамое ки мисол бизнес кардани ҳастен, мисол ягон тестайёр кушодани ҳастен, ина марҳамат бениҳоят варианти зур дар рақамошон занг занен. аз номи канали Саудо ТВ муомилаи соз мекунам. мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ бо варианти беҳтарин, варианти зур дар ноҳияи Рӯдакиай, масоҳаташ 58 аз 160 метри квадратӣ, дом мега 10 этажаҳай хона дар 7 этаж қарор дора, 58 квадрат зиёд, 470,000 сомон нархш. ба ҳама чизош савдо мешава. телефон, ватсапи соҳибмулк дар рӯи экрани шумо буромадагиай. боз маълумоти иловагиша бигирем бачаҳо. 58 квадрат таи 60 квадратай 470. сериози харидоротон бошен агар марҳамат боз маълумоти бештарша бигирем дар ноҳияи Рӯдакӣ. ва дӯстон, лайкотонро гузорен, дар канал подписатсия кунен, хонаҳотонро видеонавор карда рӯй кунен, чем суратҳои холӣ бо видео чӣ хеле ки дестен ҳами хонарам хеле видеокаррӯй кунен хонаҳотонро. мо реклама ка фурӯшта мегузорем. 470,000 боз савдо мешава. бениҳоят ҷош ҷои ободай нархи дастрас срочнай бадай занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Фирдавсӣ деҳаи Навкан аст ку бачаҳо, ҳамуҷа қарор дора. пеши мактаби навсохташудада қарор дора. лаби роҳ 4 сотихай 4 дар хона дора. чӣ хеле мебинед ремонтош фасон хушрӯ замонавӣ кардагӣ. сум дар кор савдо мекуна 340,000 меган. каму беш муомила дора. мардами сарбаланди Кӯлобшаҳри Бостонӣ, одамое ки аз Кӯлобшаҳри Бостонӣ хонахар ҳастен, занг занед. ремонт нав кардагиай 4 ҳуҷрагӣ баня даруни хонада ҳастай.
фақат дарвоза мечаспонен, зиндагиро сар мекунен. ҳоҷатхонаам ба фикрам ки надорад, лозим аст мега об ва об свет астай. хоб фақат 340,000 сум савдои созам дорад. занг зам муомила кунен. хонаҳотона видео кароӣ кунен, баъдан адресҳое ки равон мекунен дӯстон пурра роӣ кунен. чизе ки мо дар равон мекунен адресҳоша пурра роӣ кунен, хонаҳотона сиёмкаи фасон кунен, видеои хушрӯ бигирен роӣ кунен, баъдан худо хоҳад рекламаи зуруш мекунем. оиди хона акақати чахчах кунен аз уми канали Саудо ТВ ба дили пир занг зада муроҷиат бакунем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ бениҳоят арзон равон кардан қабул кардем, пешкаштон мекунем. се ҳуҷрага масоҳати 7 сотиқ замин ноҳияи Фархор дар маҳаллаи Уртабуз қарор дорад. бачаҳо азиз, маҳаллаи Уртабуз дар Фархорам аст, дар Ҳисорам астай. 168,000 мега ҳавлии калон, 7 сотиқ замин, се хона плюс калидор, баня, навес. хоб барои ҳезум навес ҳастай, барои мошин ва хоб алохона дора, гирди хона маҳкам документ дора, бо савдо мешавад. 168,000 сум. ватсапшон ахираш 2245 метонен муроҷиат бикунен. телеграм канал дорем бачаҳо, силкаш дар комментария мондагиай. дар ӯ ҷаранги ҳами сомонтеҷаи нигоҳ куненда чихел хай бо вақтон тамошо кунен зури бадай. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад, занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки масоҳати 7 сотиқ, дорои 4 дар хона, рахшонзамини нав, ноҳияи Данғара, 315,000 нарх. хонаи фурӯшӣ дар Данғара, роҳи Ғичовак дар қарор дорад, мега Ғичовак, 7 сотиқ замин. хоб рахшонзамини нав рӯпарӯи поликлиникаи нав дар қарор дорад. ҳамин поликлиника ки бошад значунча свет астай, ов астай бачаҳо азиз. мактаби 81. хоб 4 хона дора, об свет дора, документ ҳама 100% ҳастай. алиши ба хонае ки дар душанбе боша, агар алиш мешава. пешниҳод кунед вариантотона. хай болоӣ агар ки хонатон қимат боша, шояд сумтон бита арзон боша. хулоса дӯстон, ба нарх 315,000 алиши ба хонаи дар шаҳри душанбе буда. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад. якхонага квартира дар 2 этаж дар 4 микрорайон шаҳри Турсунзода, коробка. хона дар ҳолати коробка, 43 квадрат, 188,000 сомонӣ. рақамоша мегзорам. хона дар маҳаллаи 4 назди Кохинур, стадион, мактаб, роҳи Калон. хона коробка, 188,043 квадрат. хоб маълумоти бештарша занг мезанен, худон дастрас мекунед. Саудо ТВ қабул мекунад дӯстон, рекламагузорӣ мекунад. хона савдо шид, хона савдо наши и тараф шуда бачако мо ҷавобгӯ ҳаст ё ки нестем. фақат мо вазифамон қабул кардана, пешкаши харидорӣ кардан. ҳуҷҷатгузориёшта худтон эътибору ҷиддӣ битем бачаҳо, ҳамашта чизе ки эълон мекунем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки якхонага квартира дар 2 этаж масоҳати 31 квадрат. хоб территория Бобоҷон Ғафуров, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, 155,000 сум, 31 метри квадратӣ.
нарх бинен чӣ хел нархи зур 155,000 да соҳиби 31 квадрат мешем бачо. Як хонаи фасони хушрӯ. одамое ки мисол мегӯянд ки хонаҳои арзонмон хонаҳотон қиматай, дӯстон чизе ки мо қабул мекунем ку ҳамин хел мемонем. баъзеҳо мегӯянд хонат қиматаиш арзонай, чизе ки равон кардана нархша аниқ кардана, мо дар равон кардан мо бояд ҳамон хел эълон кунем дӯстон, чунки хона хонаи мардум аз мо нест. боз баъзе мисол ахмақҳое ҳастанд, ҳатто комментариҳо ҳақорат ҳам мекунанд. ҳамин ҳақоратҳои шумо охи просто ахмақӣ ҳамун шахсияте нишон медиҳад. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. далши хонаҳои душанбе дӯстон. ин тараф ҳамун 10 минут уса 6-7 минуташ хонаҳои душанбе. як хонага квартира дар 6-ум этаж 38 квадратай, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, 560,000 сум нарх. хуб, доми хона дар 6-ум этаж дар ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, қафои Садбарг, магазини Кавсар аст ку. доми 12 этажа хона дар 6-ум этаж, як хонагаи 38 квадрат метра, лифт ҳастай, техпаспорт дора, отоплениҳо ҳастанд, хона ремонт кардагӣ тайёр, 560,000 қариб ки 40 квадрат. территорияи Садбарг дӯстон охир садқаш мурим гарани қиматай. харидор бошен занг зарем. мегзарем ба 8-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 6-ум ошёна, масоҳати 55 метри квадратӣ, ремонтош кардагӣ тайёр, ду хонаи фасони замонавӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, 500,000 сум нарх. духонага дар Зарнисор, 6-ум этаж, лифт ҳастай, 55 квадрат, обсвет бе проблема. срочно одамое ки серьёзни харидор ҳастен, занг зада боз маълумоти бештарша аз соҳиби мулк бигиред. ватсапшон ахираш 34 аз уми канали Сауду ТВ занг занед. лайкҳоро гузоред дӯстон, дар канал подписатсия кунед, хонаҳоатонро видеорамвор карда рой кунед. наворое ки мегузорем ҳар рӯза тамошо кунед, дар тамошои навор поддержкаро фуромӯш накунед бача азиз. хоб бо чӣ гуфтан ҳастам, хонаҳоатона видеонавори хушрӯ карда рой кунед, адресаша пурра рой кунед, хона ки ҷо дорад, чанд сумай, хоб мактаб, масҷид, бозор, садик ино наздиканд, дуранд, кадом транспортҳо ҳаст, ҳамаша нависен. мегзарем ба 9-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як хонага квартира дар 1-ум этаж, масоҳаташ 38 метри квадратӣ. ин квартира 505,000 нарх дорад дар 102-ум микрорайон, 102-ум маҳалла, шаҳри Душанбе. срочно як хонага 1-ум этаж, 5этажный дом, 38 квадрат, дар наздикии Родом қарор дорад, аз роҳи Калон. хоб, территория наздикии роҳи Калон, хулоса наздикии масҷид, тирезаҳош пластик, ҳамаш панҷара дорад. нархи ахираш 38 квадрат, 505,000 сум. дар ватсапшон дӯстон занг зада аз уми канали Сауду ТВ муроҷиат бикунед. хонаро бинед чӣ хел фасон ремонт кардагӣ, квадрат камай медонам, леки дӯстон территорияи Душанбе нарх но бениҳоят қимат ёфтем. ҳарчанд мо ҳаракат мекунем ки хонаҳои арзона навор кунем, пешкашон кунем. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 5-ум этаж, масоҳати 45 метри квадратӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, бозори Саховат, шаҳри Душанбе, наздикии бозори Саховат қарор дорад. срочно бо ҳама чизу чорааш, ремонтош фасон, замонавӣ кардагӣ, сум дар кор савдо мекунад. 450,000 сум, 45 метри квадратӣ, духонагаи хушроак, 5-ум этаж. яъне ки 5-ум этаж агар лифтам мисол кор накунам дӯстон азиз, хай наздике, уха дури, уха буланди нест, пешком мерен мен ҳамиам аку времени бешава бо хулоса худо акли вайрон нашава. вақте ки ҳамко ҳолат шид бо қадар одаме ки ҳамин хонаро мехара, ҳамин этажда кам буд, хулоса нест бача азиз. территория бозори Саховат, корвон тарафо бо бениҳоят обод дӯстон, нарх наво гарани қиматай. анаи хона 450 та бо савдо мекунад. занг зад аз уми канали мо салом расонед. рақамошон ахираш 6653 да муроҷиат мекунед. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. доми Биягай,
масҷиди Меҳкалон, шаҳри Душанбе территорияшда духонага квартира дар 7 этаж 44 квадрат, ремонтош фасон хушу замонавӣ кардаги 7 этаж духонага. хуб духонагаи фурӯшӣ дар 7 этаж доми 9 этажа бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мега дӯстон азиз техпаспорт дора, плюс дута шкафи калон дора. хуб масҷиди Меҳкалон доми B1 инами ҳолат ремонтои фасонқатӣ савдои гарин дора. WhatsApp ахирош 0101 да аз уми канали мо занг занед. Лайкора гузаронед дар канал, подписа закунед. Наворо чӣ хелай хонаҳо арзонан, қиматан, аз куҷо шумо да хона дар кор, замин, квартира дар кор. Аммо таги комментария видео барои шумо мондагиай чизе ки чӣ ҳунаре дорен комментария кунед ба ғайра ҳамин гапҳои қабеҳи нолозим бачаҳо азиз. мо фақат навор мекунем шумо тамошо кунед. хона дар ҳамин дом дӯстон қарор дора, занг зад пурсен шав. мегзарем ба 12-ҳамин квартираи фурӯшии ахиронмон. квартираи фурӯшӣ аст 580,000 сомонай духонага дар 6 этаж 75 квадрат. акид ира ҳамо хонаҳои майда кунем, агар ҳамин 4 хона мешавад, яки калон кунем, ҳамун 3 та мешавад, яки духонагаш кардагиам сон азиз. дал чихтон пурсен. калидориш мисол калона кухни бан як калон боша, агар духонаи бо мисол зур мешавад. 6 этаж 75 квадрат нароҳияи Сино дар шаҳри Душанбе 580,000 нарх. хуб дом 6 этажа, хона дар 6 этаж 75 квадрат дар ваени Гарадок пушти заправка дар қарор дора. нархаш 580. занг зад пурсоншен. ирӯза навор дӯстон тамом чизе ки ёфтем, рӯи кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. далчи бо дар WhatsApp чизе ки дорен рӯи кунед, реклама карда фурӯшам гузорем. Telegram канал дар таги комментария мондаги бачаҳо азиз. оиди ҳамин канал чизе ҳаст, ҳамин қа мондем бачаҳо. чизе ки рӯи кардам мондем.